духтарако грандиозная распродажа дар ҷои Апай Обида. Нигоҳ кунед, не кирто кадомеш махқулай 100 сомон гуфте на? 100 сомони кадомеш ки махқулай духтаро. Доставка надоранд духтаро. хоҳиш мекунем нашоти анами платиҳо доставка напурсен, барое ки доставка намекунанд. дар ҷа 1001 расветка. ва касе ки харид кардан мехоҳад мисол ай наздик биёен дида гирен духтаро. хулоса бе доставка ина бидин ҳама вариантош хушрӯй ба замок бе замок чанд намуд вариантҳо то 56-58 курта дорам. бад беғарз ай платия бурко ҳам ҳастай, дуойко ҳастай. дуойко ҳам ҳастай духтаро. дар ҷа бисёр хай ҳамаро дона ба дона нишон намечем. шумо мебиён ай наздик дида харидорӣ мекунед. 100 сомон ин варианташон. ин варианти дуойко ноз нишон мечем духтаро. 100 сомони бе доставка ай суроға бозори Коровон 13 дарвоза духтаро. қатори 8 духтаро. пешаки 8 том қатора духтаро. ин дуойко ай ноша. ин дуойко ай духтарако буркуш ҳастай, ранги сериш ҳам ҳастай духтарако. сери паст